ҳамада салом алейкум бародарои азиз, як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 11 мошини фурӯшӣ ва як хона. Наворро бо диққат то охира тамошо мекунем бародаро, дастгирии моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд ҳатман обна шавен ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд, замин доранд, хона мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд бародаро, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон миннатдорем дӯстон. фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 155 сомони тоҷикӣ. рафтем. ва мо навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes Benz C класс, соли барорӣ 1996 дар кузуфи седан. мотор 1.8 сӯзишворӣ боша, бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мега срочно пул дар кора мефурӯшумша. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтестай 37000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 237000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дуюм мошини фурӯши мо аст бародаро Opel Astra F, соли барорӣ 1993, кузуф седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳуҷҷатҳои солона дора. мотор 100% гуфтай срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтестай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 77000 рубл. харидори аниқ боша, мега савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Lada Priora, соли барорӣ 2010, кузуф хэтчбек, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, бензини холия, коробкаш механика. мошин ҳамаш 100% мега ягон дард надора. хадавоюшам созай то моҳи октябр ҳуҷҷат дора. танировкаш як моҳи дигар мондай. срочно мошина фурӯхтан дар кор гуфтай. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 205000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад, алишам мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошини хубай харидорӣ кунед ва бародаро лайка фаромӯш намекунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши BMW 5 сери S, соли барорӣ 1999, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, мотор 2.5 сӯзишворӣ боша, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мултирул 4 баллони нав дора. срочно фурӯхта мешавад, савдо мешавад. савдо дар пеши мошин гуфтай. қарор дора мошин дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархша боша гуфтестай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 224000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, савдо фақат дар пеши мошин. занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Sanyang Musso Sport, соли барорӣ 2000 сол, дар кузуфи внедорожник, ранг боша сиёҳ, мотор 2.2 сӯзишворӣ боша, дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. хадавои навай гуфтай балонушам созай фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархша боша гуфтесай 34000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 218000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад, алишам мешавад. ягон портер. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони шашум бародаро. як хонаи фурӯшӣ дорем. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дорои 6 сотиқ замин, 5 дар хона бо подвалаш гуфтай, оби свет доимӣ ҳастай, ҳуҷҷат дора. мактаб дар наздики хона ҳастай. чӣ хеле ки дар раст мебинед шароити хонаро бародаро. ҳолати хона хубай. замин шам созай ҷош.
нархи хонаро боша гуфтеса бародаро 140,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 898,000 рубл. чихеле ки дуруни хонаро мебинед, шароити дуруни хонаро ҳам хубай. марҳамат бародаро, шахсони хонахар, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо WhatsApp имо ҳастад. занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии ВАЗ 21099 соли бароришт 2002 дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.5 сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега, ҳуҷҷатҳои 1 сола дора. сиденои Opel задага, акклиматору навай гуфта, сентр замок, кузов нағзай, магнитофон навай, мотор простоя, зверай, мошини хизматия гуфта, делпри любой ҷо мерава, падвадид намекуна. мошин гуфта фақат шаҳр дагаштака харидор боша, марҳамат гуфта фурӯхта мешава. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 9700 сомони тоҷикӣ ки бо рубли рус мешава 62000 рубл. харидор не боша савдо мешава. марҳамат шахсони мошинхар занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо аст BMW 5 серия, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 2.0 сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мотор, коробка 100%, акклиматор, радиатори навай гуфта, кондитсионер, электропакет, мултирул 100%. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтестай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 106000 рубл. харидор не боша савдо мешава. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшии мо аст бародаро, Daewoo Nexika, соли барориш 1994, дар кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин ҳолаташ беҳтарина гуфта, ҳуҷҷатҳои солона дора, акклиматори нав дора, краскашам нав гуфта, 4 баллони нав дора, ҳуҷҷатҳои 1 сола дора. ягон гуфта Opel соз боша алиш мешава. қарор дора дар шаҳри Душанбе мошини мо бародаро, нархша боша гуфтесай 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 102000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯшии мо аст Opel Astra G, соли барориш 2003, дар кузуфи кабриолет, рангаш боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфтай, ягон камбудӣ надора, ҳуҷҷатҳош ҳастай, фавран фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри хуҷанд бародаро, нархша боша гуфтесай 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 173000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо аст Opel Astra G, соли барориш 1998, кузуфи хетчбек, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин мотор хадавоиш гуфта расход надора, салон тозай, мегири фақат мошина ҳай мекунӣ, баллоно миёна муомила дора гуфта. мошин акклиматоршам 100%, электропакет надора, хати кондитсионер, срочно фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 34500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 218000 рубл. харидор ане боша савдо мешава. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯшии мо аст бародаро, Opel Astra F, соли барориш 1997, кузуфи хетчбек, ранг боша сабз, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега, мотор расход надора, хадавои коробка 100% газа бензин кор мекуна, 4 баллони нав дора. фақат мошина гуфта мешини ҳай мекунӣ, камбудӣ надора. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтестай 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 166000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин
دریافت کنین. و برادرای عزیز در همین جا امروزه اعلان های ما به انجام میرسه. رحمت که تا آخرت تماشا کردین، ما را دستگیری کردین، مینداریم دوستان. برادران ما دو پس اعلان های نو به نام ماشین های فروشی داریم. خودتان احتیاط کنین تا نوروی آینده خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.